Номи аслиам Йигит. Барои давлатам кор мекунам. Дунболи ба даст овардани китоб ҳастам. Сӯрохкунакро дидӣ, забонат кушода гардид. Оҳ, шербача, оҳ, шербача, мо мисли ту бо як ҷон намегардем. Дар ин ҷо мағлуб шавам ҳам, дарҳол дар он ҷо беҳтар аз ин ҳаётро меёбам. Ту дарди худатро фикр кун. Худатро монда накун беҳуда. Метавонӣ дастгоҳи сӯрохкунии санги оҳанинро биёрӣ, лекин ҳарфе аз ман намешунавӣ. Ин қадар мутмаин мабош. Ҳоло сар накардаем. Ҳарчиам набошад аз инҷо мебароям. Сардори он идораро меёбам. Китобро ҳам меёбам. Баъдан туро бо дастони худам дар он қабр гӯр мекунам. Албатта мебинем.